Сардор Озмун, ситораи футболи кишвари Эрон ва ҳамлагири тими Зенити Санкт-Петербурги Россия баъди овозаву дарвозаҳои гузаришаш ба топ-клубҳои аврупоӣ ниҳоят бо дастаи Байер Леверкузени Олмон қарордоди ҳамкории худро ба муддати 5 сол ба имзо расонид. Сардор Озмун аз соли 2019 дар ҳайати Зенити Санкт-Петербург бозӣ мекунад ва мутааллиқ ба дастаи Рубини Қазон буд. Аммо ҳоло гузаришаш ба ягон дастаи манфиат намебахшад, зеро тобистон ба ҳайси бозигари озод ба Байерн мепайвандад ва ҳамакун голҳои худро дар мавсими нав дар ҳайати ин даста хоҳад зад. Дар ҳайати Зенит Сардор 72 бозӣ анҷом дода ба дарвозаи ҳарифон 52 тӯб задааст. се маротиба унвони чемпионии Россияро ба даст оварда, маротибаи ҷоми ин кишварро болои сар бардоштааст. Дар ҳайати дастаи Байер таҳти шумораи 9 ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Аммо қарордод имкон медиҳад, ки Озмун то тобистон дар ҳайати Зенит боқӣ монда мавсими футболи Русияро ба поён расонад. Дар мусоҳиба ба сайти ин бошгоҳи олмонӣ Сардор гуфтааст, ки Байерн ҳайати хуб дорад ва ман муддате ҳаст, ки ин тимро дунбол мекунам ва бароям шеваи бозӣ кардани ин тим бисёр ҷаззоб аст. Сардор Озмунро клубҳои футболи Ювентусу Милан, Ромаву Леон ва чандин клубҳои дигар мехостанд дар ҳайати худ бубинанд. Аммо Озмун Байернро интихоб кард. Озмун дар ҳайати тими миллии Эрон 60 бозӣ анҷом дода ва дарвозаи ҳарифон 39 гол задааст.